ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар охали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон аппарат, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шад дар WhatsApp имои экранмада рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо равас аз замини фурӯшӣ ва хонаи фурӯшӣ аз территорияи Кӯлоб, аз шаҳри Бухтар, Ҳисор, Ваҳдат, шаҳри Душанбе, территорияи Данғара, территорияи шаҳри Турк, Қумсангир ва дигар тарафҳо ҳаст ки бо нархҳои арзон. Баъд ага бочкаи 25 тонага ҳаст ки барои об, барои дигар чиё, мақсад ки бочкаҳои союзни 25 тонага ҳастанд. Инчунин ва квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бухтар, Ваҳдат, Ҳисор ва Душанбе. ҳам хона, ҳам замин, ҳам квартира ки барои шумо бо нархҳои арзон. хоб, курси имрӯза бошад 115 сомонӣ ҳаст ки мо бошад навори имрӯза расонем то охираш тамошои маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биёянд комфортно, мо ба шумо тавсия метиҳем пересечение границы Акаи Бегзодро. ин ака зиёда ай 10 сол аст ки дар ҳамин соҳа кор мекунад. дар ҳамин соҳа яъне ки ба сарҳаду рафта одан бурда меорам. хоб, шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи метро ва дигар тарафҳои Люблино омада худашон қабул мекунанд ва ба самти Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. нархи бурдан овардан бо маслиҳат тариқи мошинои комфортна чанд намуд мошин доранд ки ҳар рӯз рейс доранд. мошин буда дурнуш люксай. ин ҳамин мошини хучона дурнушон люксай, кондитсионер Wi-Fi дорад. хоб, ду та рақама, ҳар рақамошон WhatsApp имо дорад ва рақамошон 24 соат кор мекунад. айноми канали мо яъне ки сухан кунем бо ягон сом муомила мекунанд. ҳар рӯз рейс доранд. хоб, ягон саволу иловагӣ бошад, ягон маълумотшо хуён агар фаҳмидан, шумо дар ҳамин рақамошон нависед ки занг занед, ҳамаашо ба шумо фаҳмида метиҳанд. Маромад. мегзарем ба якуму замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар пеши мактаби нав ва даврӯзаи Кӯлобда наздик аст. ҷои беҳтарин, ҷои хуб лаби роҳда. 5 сотиқ замин маслиҳат дорад ки замин ҳуҷҷат, сертификат ва лоиҳаашам ҳастаем. хоб, пеши мактаб, пеши раҳи калон, дӯстони азиз, гирди ванаш мақсад ки ҳамаш ҷош маҳкам аст, ҷои даврӯзаш мондагӣ аст ва 4 метр барои даврӯза мондагӣ ва фундаментҳои гирдчам рехтагӣ аст. боз инчунин ҳавзу павзушам кандагӣ ҳастаем. дастрошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 45 000 сомонӣ аст ки бо муомила дорад. шаҳри Кӯлоб, наздикии даврӯзаи Кӯлоб ва 65 сотиқ замин, замини ҳамвор ва мақсад ки фундаментам рехтагӣ бо ҷои даврӯзашам мондагӣ пеши мактаб лаби роҳда. нархшам мегӯяд 45 та мегӯям, бо муомилаи хубам мекунем. дӯстони азиз, ва рақамошо дар поёни видео ҳастаем. хоб, кадоми шумо ки лозим аст, маромад рақамҳои Ториксон 90 ва рақамҳои Россия WhatsApp дорам, дигар маълумоти пурраша аз худашон гирем. мегзарем ба дуюм эълони навбатӣ. бочкаи фурӯшӣ аст бадрон ки бочкаи 25 тонага аст ки союзняи ғавсаи беҳтарин ҳолат дай. дастрошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 25 000 сомонӣ ки боз муомила дорад. бочка мегӯяд мақсад ки даже 27 тонага мегӯяд соҳибшон мегӯяд. нархаш мегӯяд 25 000 сомонӣ аст, бо муомилаам дорад ва айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Навда. кадоми шумо барои заправка, барои обгирӣ ва барои бисёр чизо айрӯи мақсад ки одамо чимчо тайёра мекунанд, барои печка тайёр кардан, барои об гирифтан ва барои дигар чизо. одамои даркориуда мақсад ки худшон медонанд барои чи ай. якумаш рақамҳои дастӣ 26-20, дуюмаш рақамҳои инашам дастӣ 94-94, ҳарда рақамошон кор мекунад. нархаш мегӯяд 25 000 сомонӣ аст, бо муомила дорад. даже мегӯяд 27 тонага аст, қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Навда. маромад дӯстон, кадоми шумо хали бочкаи арзон ва союзни ғавс ки лозим бошад, метавонем бештар маълумотша гирем. ягон саволтон бошад, ҳамин акада занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳад. маромад. мегзарем ба сеюм замини фурӯшӣ. боз як замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки бениҳоят бо нархи арзон ва срочна. замин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, қитъаи 6, аз даврӯзаи Кӯлоб тақрибан 2 километр то замина ва 6 сотиқи дигар замин, фундаментҳои гирдаш полни худ рехтагӣ, сертификат, лоиҳаи замин ҳамаш ҳастаем. обшо мегӯяд тақрибан мегӯяд 1-2 километр мегӯяд болотар аст, обшо овардан дар курае. хоб, дигар ҳамаш 100% аст. дӯстони азиз, боз мақсад ки хоб, як кам аз санг, як кам аз дигар мақсад ки шебен амхет шом дорад.
сертификат лоҳия дигар чӯш ҳастае. Обуш 2 километр болотарак аст, як хонача ва хеле фундаменташам рехтаги аст. Чунади срочна фурӯхта мешавад бо нархи 28000 сомонӣ аст, ки бо муомила дорад. Сертификат 6 соти замин, хоб дарозаи клуб дар наздик аст ва шашум қитъа тақрибан 3 километр мега соҳибаш бо маълумота мегиранд. Нархаш мега 28 бо ягон сум муомила мекунад мега срочна. Якумаш рақамҳои Вавилон дастии 97, дуюмаш рақамҳои Россия тоқа WhatsApp дорад, яъне ки рақамҳои Россия тоқа WhatsApp-и холиш кор мекунад, рақамош кор намекунад. хоб ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ агар хоҳем фаҳмида, шумо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метавад. Ва дигар чизои лозим мегӯяд дар наздики Сангпа ҳамаша дорад, маромад занг занед. Мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. Дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, чорум Далина. 13 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 3 дар хона кардагӣ аст, ки байн калидор хона коробка, нархаш 80 бо муомила дорад. Об свет мега дорад, фақат мегзарон, ҳамин соҳибаш наистае. хоб рақамҳои мегафони соҳибшона кадоми шумо дар аз территорияи ноҳияи мақсад Қумсангир, хоб чорум Далина ки хеле хона ки лозим бошад, маромад занг занед. Баня кухня мега дуруштае. хоб сохтмонш хеле нопура аст, нархш 80 бо дигар маълумоти пура ва аниқ аз рақамҳои поёмда. ва агар шумо ҳам хеле хонаи фурӯшии квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад роя кунед, мо реклама фурӯшда мегузорем. Панҷум квартира аст, ки аз территорияи шаҳри Кӯлоб, 10 микрорайон. Ду хонага квартира аст, ки дар сеюм мошина қарор дорад. 41 квадрати метр боб свет амин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни. Инчунин бо чизи чораш, кондитсионер, телевизор ва дута балкон дорад азиз, сеюм ошхона аст. шаҳри Кӯлоб мега 10 микрорайон аст, пеши компанияи Вавилон дар центри шаҳр да. Дастсрочно мега фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ, ки боз муомила дорад. вақте ки сехонагаш кардаги мега соҳибаш ремонт кардаги мега бо чизи чораш кати, мақсад кондитсионер, телевизор, термис ва дигар чизам катиш метиҳанд. хоб 918 рақамҳои соҳибшона кадоми шумо дар ки лозим аст, маълумот бештар маълумота аз худашон гиред. аз шумо хоҳиш ки лайкҳоро фаромӯш накунед, албатта гузоред. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. 6 сотиқ замин масоҳат дорад, ки фундаментҳои хонааш рехтаги аст. дӯстон азиз, отдельна кухни, ошхона, газхона, ҳаммом ҳастае. ва як хона дига временка тайёр мега даст. дӯстон азиз, тайёр бардоштагиае. гирдиванаш маҳкам, дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи 90 000 сомонӣ, ки боз муомила дорад. бо инчунин як кама санг ҳам хеле сохтмон чизам дорад. нархаш мега 90 000 сомонӣ бо муомила дорад. шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Истиқлол. кухни, ошхона, газхона, ҳамааш фундаменташ рехтаги тайёр, временка дорад. ягон саволтон боша, агар маълумот дар рақамҳои поёмда занг занед, бештар маълумота гирем. мегзарем дар ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Кушониён, пеши Балинса. сехонага квартира аст, ки дар якум ошхона қарор дорад, 65 квадрати метр. дӯстон азиз, бо ҳамаи чизи чораш мегад фурӯхта мешавад. дута мегад баня дорад, дута мега ҳоҷатхона дорад, дӯстон азиз, ва як сехонагаи дига дар якум ошхона. дӯстон азиз, нархаш 208 000 сомонӣ мегад, ремонтам дорад. бен ниҳоят мега срочна ва бо нархи арзон мега, кадоме ки мега гира фоида мекунад, ҳамихел соҳибаш маълумоташа пешкаш кардагиае. кадоми дар территорияи ноҳияи Кушониён, шаҳри Бухта, пеши Балинса ки лозим бошад, рақамошон аст, рақами мегафон, кадомитон ки мехарен, бештар маълумота аз худашон гиред. марамад. ҳаштум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ аст. дӯстон, ки инашам дар ноҳияи Кушониён қарор дорад, пеши Балинса. духонага квартира аст, ки дар чорум ошхона қарор дорад, 51 квадрати метр, бо обсои таъмин аст, балкон дорад. дӯстон азиз, баня, ҳоҷатхона, отдельни кухни, гарнитурам дорад. нархаш мега 200 000 сомонӣ аст. агар ягон саволтон боша, бо маълумоти бештаршам мегиред. инашам ноҳияи Кушониён, пешки Балинса дастае. ва ашам дар Кушониён буд якамгинаш. хоб нархаш 200 000 сомонӣ. рақамошон дар поёни видео тисел, кадоми шумо дар ки лозим аст, маълумот дига маълумота гирен. агар шумо дар хали квартираи фурӯшии хонаи заминӣ, мошин, аппарат, ягон техника, ягон хонаи заминӣ, замини холӣ, чизе ки барои маҳсулоте ки барои реклама кардан бошад, маълумот сурат маълумота дар мо рӯй кунед, мо реклама мекунем.
лайкотона фаромӯш накунед, гузоред ва навори моро то охираш тамошо кунед. Илтимос аз шумо хоҳиш ки селкаи навори моро дар сайтатон подписаш кунед. мегзарем ба наҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. Дӯстон қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз дар районуш 30 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 5 дар хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кӯхунӣ, рӯи ҳаволи полни худ битон, чойлоби ангур, гирдихона махкам, дарахтони мевадиҳанда, консонер, термис, обшим, ҳама чиз дорад. хона ремонтҳои люкса бо ҳама чизи чораш, нархаш бо маслиҳат. нархаш примерно як намедонам $100,000 аст. Дӯстон азизам хеле примерно нархош ҳаст, яъне ки обшим хона расходи бисёр дорад ва қимматтар аст. нархаш бо маслиҳат метавонед аз рақамҳошон гиред. ноҳияи шаҳри Туз, райони шуда ки хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. рақамҳошон тисел аст. кадоми шумо ки лозим боша маромат занг занед, бештару маълумоти пурраша аз худашон гиред. ва дӯстони азиз, аз куҷое ки ба шумо хона, замин, квартира ки лозима дар комментария мо нависед, мо дар видеои оянда ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. лайкотона фаромӯш накунед, гузоред ва навори моро то охираш тамошо кунед. илтимос мекунам силкаи навори моро дар TikTok, Instagram, Facebook, Imo, WhatsApp ҳамин силкаи навори моро подписаш кунед. хела миннатдор мешавем. кадоми хона ки ба шумо мақбул аст, дар рақамҳошон занг занед, маълумотша бо аз худашон гиред. мегзарем ба даҳам квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон, срочнаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, мардонпеши кинотеатри Тоҷикистон. ду хонага квартира аст ки дар чорум мошина қарор дорад. 44 квадрати метр бо обсвои таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня ва ремонтҳои беҳтарини замонави ҳозира дорад. хоб калидор ва дӯстон азиз, ду хонага дар чорум мошина бо ремонтҳои замонави термис ва обсвоичам аст. нархаш мега 328,000 сомонӣ аст ки бо муомила дорад. хоб ягон саволи иловагӣ бошад барои фаҳмидан барои дар бораи ҳамин квартира, шумо дар ҳамин рақамҳо поёмда занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳам. квартира мега бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, кухни, махсус падес ҳамаш суратҳош аст ва ҳамонҷо навистагӣ аст ки бо гиҷошае. ягон саволтон агар барои фаҳмидан бошад, марҳамат дар рақамҳо поёмда занг занед, бештар маълумотша гиред. мегзарем ба 11ам хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки қарор дорад дар ноҳияи Қумсанги, Ҷайҳунда, территорияи районда. хонаи навсохт, коробка, проектҳои нав. 12 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 5 дар хона кардагӣ аст. пешхона, доллон, калидор, ошхона, баня дурушта, хона, коробка борӯш шудагӣ аст. фақат шкатур, монтаж, баъзе корҳо мондагӣ, дигар ҳамаи корҳош кардагӣ. дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 95,000 сомонӣ ки боз муомила дорад. кадоми шумо ки лозим аст, бештари маълумоти пурраша аз худашон гиред. марҳамат дӯстон азиз, рақамҳоша рақамҳои тисел метавонед маълумоти пурра ва аниша аз рақамҳои поёмда гиред. мегзарем ба 12ам квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки срочнаи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, наздикии бозорчаи Гулистонда. назди мақсад ки обшим ҳамачи дар напешае. ду хонага квартира аст ки дар якум мошина қарор дорад. 52 квадрати метр бо обсвои таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, термис азиз, пеши бозорчаи Гулистон, банк, садиқ, мактаб, донишгоҳ ҳамачи дар наздикиш ҳаст. обшим ҳама чизе ки лозимӣ мегӯяд дар наздикиш ҳаст. бо маълумотша худтон мегиред. дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 360,000 сомонӣ ки бо савдо муомилаш мегӯяд дар назди хонада. хоб рақамҳошон аст, рақамҳои мегафон аст. кадоми шумо ки лозим аст, бештар маълумотша гиред. ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда.